Ассалому алайкум бодарҷону, салом ҳама подписчикои канали Автолайфда. дар ин навор якчанд мошинои беҳтарин аз мошинбозори Душанбе омода шудагия бо дорум ҳаматонда маъқул мешавад. Яктаи лайка бимонед, касое ки бори дар канали мо ҳастанд ҳатман обуна шавен ва дар магазини Автолайф барои тамоми маркаи мошинои шуморо мо чуқури полик овардаем. Палатка барои болои мошинотон, доставка барои подписчикора бепулай. дар WhatsApp бинависонед, каталога равон мекунем, чиқолора зинда бибинем, баъд равон мекунем, мерава. Саломат бошед, худованд меҳрабон ҳаматона нигаҳбон бошад. Мегзарем ба тамошои видео. 2019 ҳамаи чӣ дора, 5 та камера дора. Нигоҳ кунед. Пеш қафо ҳамаи ҷош. Хойда биёед тамошо кунед састени мошина. 4 та балоншам навай. ҳозир ман ҳамаи ҷошам мегирам, бо касое ки маъқул мешава. Занг бизану қайтон меомида хубам мекуна. Мошинча ҳолатш беҳтарин аст. Салоншон бинед. Обогрев сиденьё массаж мекунам. Якин старт стоп ҳамаи чиз қоидавия. Кожошам салонша бинед чӣ қадар. Якин ҳолатча. Лукам дора, ҳамаи чиз кондитсионер, ҳамаи чиз наваотош кор мекунад, даро, электрон. Як қафоам мегирамаш. Тамошо кунем баодарҷоно. Ина як монитор, ҳамаи чиз бекам бия. Ҳолати сиденьё ҳамаш. Агар қафоам мегирамаш, тамошо кунем. нархша чанд гуфти ака? нархш чанд қабд ака? нархш 75000 доллар. номерои акара мемонам, занг бизанем, бо қайтон муомила мекунад, касое ки маъқул мешавад. номерои ака 918 56 88 99. хоҳишмандои 570 инам барои шумо ба Toyota Corolla бародарҷоно, Corolla 3 тамошо кунед. 2012 сол, объёми 1.8, мошинча тупчай. ҳуҷҷат таъмировкаш ҳастай, ҳуҷҷат таъмировкаш токай. ҳуҷҷат таъмировка дора мақсад. ҳозир як салонша мегирам, соҳиби бишрафт. тамошо кунед, ҳолатча салон сери, коробка автомат, монитори андроид дора, мултирул, дарои электрон, чиқолакҳои нав задагӣ, полик ҳамаш қоидавӣ. Ина як документош 9 моҳи дигар. Ина як ҳолатча. Ягай қафоам тамошош кунем бародарҷоно. ҳолатчам задни камераам дора. нархш чандтайра ака? 120000 сомон. номерои акара мемонам, занг бизанед, 902 90 48 44. я борига тамошо кунед. асад ҳамин тоздаки хушрӯшай бисёри бародарон хоҳиш кардидан таъмиёра бисёр бигиред. ин ҳамин барои шумо. хоҳишмандои Мерседес бародарҷоно, анами барои шумо. Тамошо кунед. 2017 сол, объёмша даи дизел гуфтам, объём даи дизел. тамошо кунед, касое ки маъқул мешава. номерои акара мемонам, занг бизанед, қайтон муомила дора. мошинча ҳолатш беҳтарин аст. мегирӣ фақат ҳай мекунӣ. ҳолати салона нигоҳ кунед. кожаш масад бекам будия, нигоҳ кунед қафа. масад хеле салонош бои бада. мошини роҳат мекунед, нигоҳ кунед. даро электрон, обогрев,
نگاه کن سالن شو مولتیرول همه چی داره ستارستوپ هم هست مانیتور родной потолок панорама کسایی دا معقول بشن زنگ بزنی قیتون مومینا میکنه که اولادش عجایباتی بده نگاه کنی احساس میشه گیجوشی نرخشه چنگو ها گیجوشی که بچه نرخشه چنگو нархш 300,000 сомон бародар ҷонои ман занг бизани қайтон муомила мекунам ҳолаташ беҳтарина номерои телефон табугоа 92 960 90 خب من نمره یکرم میمونم زنگ بزنیم کسایی که معقول میشن بهترینه هوندای آوانت برادر جونوی ما خوب اینه تایگه 2014 سال کره ابیوم 1.6 ساستنی ماشین تماشا کنید چه خیلی و گم یک سالونش هم میگم سالونش هم بینیم 4 الکترای коробкаш автомат мультирул ҳамаш қоидавия ина нигах монитор родной сиденьё кожааш хеле бигем дридагӣ ягон чӣ надорад мошинчара мегирӣ фақат ҳай мекунӣ ина нигах ҳолати салонша ҳамаи чӣ дора ҳуҷҷат утилизатсия кардаги ҳамаи чиш тайёра мошина фақат мегирӣ ҳай мекунӣ нигоҳ кунӣ состояниша ака нархиш чанд қа 100,000 сомон бо муомила дора номеро ака 918 10 31 13 занг бизанем касои да маъқул мешава айтон муомилаи хубам мекунад ҳолача ина бухтун дар камера дидестем хундаи саната бародарҷонои ман тамошо кунем фули фулуш 2015 сол объём 2.4 лимитед касои дар маъқул мешавад занг бизанем бо яка қаттон муомилаи хубам мекунад ҳолати краска салон ҳамаша бухтун дидестем ҳозир аз салоншам мегирам тамошо кунед америка салонаш хеле сери кожа ҳама қоидавӣ як холаки дигаш мезани хча меихра потолокш панорама ҳозир як ай пешам мегирамаш я бибинем 4 электрай полик коробка автомат старстоп монитори родной ҳамаш ҳаст занг бизанем бо қайтон муомилаи хубам мекунад мошин ягон камбудӣ надора панорамаи гуфтем хавуша ҳозир як ай пешам мегирамаш нигоҳ кунед чӣ хеле ҳолаташ бо дар видео хитон хеле қоидавӣ мебинед ҳамаи ҷӯша нархш чанд қайра ака 135 бо муомила мешавад 135,000 бо муомилаам дора ҳамин клиенти конкрет созгана меформ касое ки харидори конкрет не занг бизананд бо қайтон муомилаи хуб мекунем мега ака номерош 985 80 26 80 номерошам ҳаста подписчикои автолайф метавонем ки муроҷиат кунем бародарҷонои мо Kia K5 2014 сол
Корея тамошо кунед ҳолати беҳтаринаш. Вагони объем 2. Мақсад бе камбудияи мошин. 4 та баллонам навай. Ози ҳам вайҷо шона гирим я бибинем. Ҳолати салоншо. 4 дар электрай. Автомат. Старт стоп. Монитори одной ходаш. Сиденьё кожа. Кожашам бе камбудия ина бухтуна мебинед на видео. Ози як қафу шона гирим. Якин қафуш. Мошинча дар ҳолати беҳтарин аст. Занг бизанем бо қайтон муомилаам мекунад. Як қафо мегирамаш. нархи чанд ака? 116 000 сомон бо муомила дорад. Номеро акара мемонам, занг бизанед, қайтон муомила мекунад. Номерош 918 10 31 13.